домоди арӯс бо ниқоби тиббӣ. Тои давраи коронавирус дар Тоҷикистон. Баъди он ки Иттиҳоди ҷумҳуриявии муқобила бо COVID-19 дар Тоҷикистон баъзе маҳдудиятҳои вобаста ба бемории ҳамагириро бекор кард, шоми 20 июн дар Хуҷанд ҷашни арӯсии аҳди коронавируси нав баргузор шуд. Ба фарқ аз маъракаҳои пешина, арӯсу домод ва пайвандонашон бо ниқоби тиббӣ дар тӯйхонаҳо ҳозир шуданд. Давронҷон Шерматов ва Мастура Комилҷонова, сокинони шаҳри Хуҷанд, дар ин рӯз аҳди никоҳ бастанд. Бо Ризвон Шерматова, яке аз пайвандони Давронҷон, гуфт: ин рӯзро 6.5 моҳ интизор будем. Домод корманди соҳаи тибб аст. дар дорухонаи бемористони вилоятӣ кор мекунад. Арӯз Мастура Комилҷонова донишҷӯ аст. Аз оилаи кормандони соҳаи тибб шукр ки ба ин рӯзи нек расидем. Ба гузаронидани тӯй иҷозат доданд. Тӯйхонаи Мирзо Ҳабиб дар Хуҷанд аз аввали моҳи май, чун дигар тарабхонаҳо муваққатан баста буд, барои пешгирӣ аз бемории COVID-19 дар Тоҷикистон аз 27 апрел карантини сабук ё нарм ҷорӣ гардид. Иттиҳоди ҷумҳуриявии мубориза бо вируси нав аз 20 июн ба доир кардани тӯй ба сокинон иҷозат дод, вале бо риояти қоидаҳои беҳдоштӣ. Маҳмудҷон Шоҳидов, сардори тӯйхонаи Мирзо Ҳабиб, мегӯяд: аз рӯи тавсияи маркази беҳдоштӣ тӯй бояд бо иштироки то 100 нафар барпо шавад. Вақте даромадан худатон дидед таби ҳамаро санҷида, дастонашонро дезинфексия мекунем. Паси мисҳо ҳам 1.5 то 2 метр дур мешинанд. Албатта ҳангоми хӯрок хӯрдан муваққатан ниқобҳоро мегиранд. ӯ мегӯяд, чанд хонаводаи дигар барои гузаронидани тӯи арӯсии фарзандони худ дархост доданд. бархе ҳам пурра поён ёфтани давраи карантин, бениқобу бемаҳдудиятҳо барпо кардани тӯи худро мунтазиранд. Аммо дар хотири Давронҷон Шерматов ва Мастура Комилҷонова аз издивоҷашон дар давраи COVID-19 бо ниқоб дар тахт нишастан ёдоварӣ хоҳад монд. То 20 июн шумораи умумии гирифторони бемории COVID-19 дар Тоҷикистон 5399 нафар ҳисоб шудааст. Ба гуфтаи мақомот, токунун дар Тоҷикистон ба асари ин беморӣ 50 кас ҷон бохта, 3894 нафар шифо ёфтаанд. тибқи омори расмии ҳамасола дар Тоҷикистон ҳудуди 80 000 мавриди издивоҷи сокинон сабт мешаванд. На ҳама аз ин оилаҳо солҳои дароз бо ҳам мемонанд ва соли гузашта беш аз 12,500 оила аз ҳам ҷудо шуданд.